Ҳамди беҳад ва санои беаъдод бар худое ки нури имон дод. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли тамошобинон ва ҳамватанони гиромӣ қадр. Ростӣ, бародарони азиз, чанд рӯз шуд муроҷиат шуда истодааст. Як бародармон, як қорӣ, як толиб илм ба бемории дил дучор шудагӣ ҳаст. Барои табобаташ 50 000 сомонӣ гуфтагӣ ҳастандша. Хоҳиш кард, ки ҳаминро дар Ютуб гузорем ва инсонҳое, ки мехоҳанд кӯмак кунанд, ба ҳамин қориҷон кӯмаки худшона бирасонанд. Боз бо ма сабти хиша мегузорам, худтон тамошош бикунен, дар кадом мушкилӣ ҳаст. Иншоаллоҳ, мо шумо як толиб илмеро, як қориеро дасташа гирифтем, Худо дасти мову шуморо мегирад. Мега, як шахс буд, 300 нафар инсона кушта буд, ба қатл расонда буд дар замони ҷоҳилият. Мега, рӯзе ба як ҷангалзор гузар мекунад, шаб буд. Нигоҳ кард, ки як толибилме, як қорибача дар як кунҷи дарахте нишаста, Қуръон хонда истодааст. Ҳаво хеле торик буд. Назди ӯ омаду, мега, ҳамон фонаре ки хита дар рӯи Қуръони ҳавай равшанӣ кард. Вақте ки ӯ қорибача Қуръонро хонд, мега, ба сабаби ҳамин Худо ҷаннатиш кард. Ба сабаби як кори кӯчакаш Худованд ҷаннатиш кард. И қадру манзалати кира нишон метиҳад? Қориву толиби илмора. Хуб, сабта мегузорум, ба ҳазр тамошо кунед. Иншоалло, баъдан суҳбат хоҳем кард. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародаро, бародарои аҳли ислом. Инҷо як бародар дорем, қорӣ, бемор буда. Аҳволи вай хостем хабардор шавем, ҳамроҳи вай суҳбат кунем. Яке аввалан бахшиш ай ҳамаи шумо, бародаро, ки қорӣ илтимос кардан ва шарм доштан, ки рӯшуно нишон тиҳанд. Барои вай бахшиш, ягон шаку шубҳу ягон хел фикр накунӣ. Қорӣ нахост, ки рӯша нишон тиҳа, мақсад шарм дошта. Ҳамроҳи қории бемор я суҳбат карданем, Худо хоҳад. Салому алайкум, қорӣ. Чо кади, қорӣ, созӣ? Аҳволтон бада ё бемориҳо чӣ гуфтанд? Духтуро чӣ касал гуфтанд? Дилат касал мегӯянд. 50 000 сомонда бояд лечение кунам. Табобат кунӣ бояд. Шароити зиндагӣ чӣ хеле гуфтем? Беҳад систа шароит, беҳад систа шароит. Ки соз мешид, ман мисол да ин намегуфтум, ки маҷбур мешидем. Касое ки хайр мекунанд, ёрдамат мекунанд, дар ҳаққи вай чӣ гуфтанӣ? Худованд соҳиби нишон кунад. Худоё, Худованд, сипораи азёд кардаги ман ба баҳорои ҳар яке одам паноҳдагӣ ва мебахшум. Худованд дар паноҳи Аллоҳ нигаҳдор. Бале, ин бародаро, маъзарат, ки қорӣ боз мегӯм, ки нишон надоруша, аммо дуои хайр кард, ки Худованд ҳар касе ки дар роҳи Худо ба хотири ризогии Аллоҳ ва Расул барои ман хайр мекунад, ки ман тавбат ма мекунам, Худованд савоби порае ки аз худ карда, мега, 30 порае ки аз худ кардам, Худованд аз ҳисоби вай бархурдоршон бикунад, мега Худованд. Ҳай, номраи картао мепартом. Ҳар касе ки хоҳиш дора, бародарои, маҷбурӣ нест, ҳар касе хоҳиш дора, ҳиммат дора, Худованд аз ора мекунем, ки савобша, аҷри вай дар дунё ва охират насибшон кунад. Хуб, ҳар касе хайр кардан мехоҳад, дастгирӣ кардан мехоҳад ҳамин қориҷона, ина ҳамин картаи хушон аста, ина рақамҳои телефоншон, метавонен занг бизанен, бо худтон пурсон шавен. Ҳар суме ки метавонен, ина ҳамин карташонда хайри худтона бигузорен. Касе ки наметавонад, дар ҳаққаш дуогӯ боша. Худованд нигаҳбонатон. Як сабти кӯчаке ҳастай, тамошо кунед. Лайс ибни Саъд ба тиҷорати асал машғул буд. Рӯзе киштие пур аз бучкаҳои асали ӯ ба роҳ расид. Пиразане як зарфи хурдеро ба даст гирифту ба назди Лайс омаду гуфт: «Аз асалҳоят ба андозаи ин зарф барои ман асал бидеҳ». Лайс рад кард ва он пиразан роҳи худро давом додан гирифт. Сипас Лайс ба ёрдамчии худ гуфт: «Суроғаи хонаи ин занро биёб ва бучкае пур аз асал барояш бибар». Он мард тааҷҷуб карду гуфт: «Он пиразан ба андозаи як зарфи хурд аз ту асал пурсид ва ту рад кардӣ. Акнун мехоҳӣ бушкаи пур аз асал барояш бидиҳӣ? Лайс ибни Саъд дар ҷавоб гуфт: ин пиразан ба андозаи қудрати худ аз ман асал пурсид ва ман ба андозаи қудрати худ ба ӯ асал медиҳам. Агар садақадиҳанда бидонад, ки садақаи додааш пеш аз оне ки ба дасти як фақире мерасад, ба дасти Худованд мерасад, бешак лаззати садақа додан барояш дучанд мегардад. Ба ин фазилат ва подоши бузурги садақа нигаред. Садақа даре аз дарҳои ҷаннат аст. Садақа яке аз беҳтарин амалҳост ва беҳтарин садақа додани таом аст. Садақа сояе барои соҳибаш дар рӯзи қиёмат мешавад ва ӯро аз азоби ҷаҳаннам наҷот медиҳад. Садақа ғазаби Худовандро поён ва азоби қабрро дур мегардонад. Садақа беҳтарин ҳадия ва фоидатарин чиз барои мурдагон аст, ки Худованд савоби онҳоро афзоиш медиҳад. Садақа покунандаи нафс аст ва савобҳои инсонро дучанд мекунад. Садақа сабаби хушнудии садақадиҳанда дар рӯзи қиёмат мешавад. Садақа амоне аст дар рӯзи пурдаҳшати қиёмат, ки ғамро дур мекунад. Сабаби бахшиш ва кафораи гуноҳ аст. Садақа яке аз нишонаҳои ҳусни фотима ва сабаби дуо кардани малоик дар ҳаққи садақадиҳанда мебошад. Садақадиҳанда яке аз беҳтарин инсонҳост ва подоши садақа барои ҳар касе, ки дар он саҳм дорад, баробар аст. Соҳиби садақаро хайри бисёре ва подоши фаровоне дорад. Садақа додан аз сифати парҳезкорон аст ва сабаби муҳаббати бандагони Худо мегардад. Садақа додан аз нишонаҳои саховатпешагӣ ва бузургии инсон аст. Садақа сабаби иҷобати дуо, ҳалли мушкилот аст. Садақа балоро дур карда 70 дари бадиро мебандад. Садақа умру молро зиёд карда сабаби фаровонии ризқ ва пирӯзӣ мегардад. Садақа илоҷ, даво ва шифо аст. Садақа монеи сӯхтан, ғарқ шудан, сирқан шудан ва марги нобаҳангом мегардад. Садақа агар ба ҳайвонҳоту наботҳот ҳам ки бошад, савоб дорад. Оё медонед, ки беҳтарин садақа чист? Он чизеро, ки барои худатон шунидед, ба дигарон ҳам бирасонед. Яъне ин қиссаҳо, ин чизҳое, ки мо баҳри шумо пешниҳод мекунем, он чизеро, ки барои худатон мефаҳмед, ҳатман ба дӯстони худтон равон кунед. Ин ҳам садақаи ҷория барои шумо мегардад.